ассалому алайкум дӯстон, тамошобинони шабакаҳои интернетӣ ва мухлисони паплинҳои нав ба нав. Айни ҳол қарор дорам дар бозори Корон, тарафи Коронсити, Абтови Рияд, дар дуконҳое ки аз тарафи соҳибкорон паплинҳои рангу баранг ба фурӯш гузошта шудааст, хостам як навореро пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. Шумо бошед дӯстон, наворро то охира тамошо карда лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва дар охири навор бошад фикру андешаҳои худатонро тариқи комментарий нависед. ман бошам комментарҳои шуморо хонда ҷавобашро мегардонам ва агар тавонед то қадри имкон видеоро ба дигарон поделитсия кунед, то дигарон аз ин паплинҳои рангу баранг огоҳ шаванд. дар баробари ба навор гирифтан имрӯз ман тавонистам бо ёрдами соҳибкорон якчанд намуд нархи паплинҳоро ба шумо гуфта диҳам. биёед акнун наворро якҷоя тамошо мекунем. айни ҳол дӯстон, паплине ки шумо дар навор мебинед аз як нусха бо чанд ранг ҷудо карда шудааст ва аз тарафи соҳибкорон дар як либос 170 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. ана аз ин паплинаш бошад аз як нусха бо 4 ранг ҷудо карда шудааст ва дар болои гулҳояш бошад бо сангҳои сваровски дизайнерӣ карда шуда дар як либос 160 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. касоне ки агар хоҳиши зиёд харидорӣ карданро доранд, аз ин ҳам арзонтар мешавад. инаш бошад тамошобинони муҳтарам паплинҳои лавдоманӣ буда сифаташон дуюнг мебошад ки аз як нусха бо чанд ранг ҷудо карда шудааст ва аз тарафи соҳибкорон айни ҳол 170 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. ана ин паплине ки шумо дар навор дида истодаед, сифаташ дуюнг буда аз як нусха бо 4 ранг ҷудо карда шудааст ва аз тарафи соҳибкорон бошад дизайнерӣ карда шуда дар як либос 160 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. дӯстон, касоне ки аз ин паплинҳо хоҳиши харидорӣ карданро доранд, суроғаи мо бозори Корвон, тарафи Коронсити, Абтови Рияд, ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароед. мо бошем ҳатман ба зангҳои шумо ҷавоб медиҳем. شورتا خندی همش تیگره 540 شورت هم Yok yer var. Mayla kadın söz. Mayla. Mayla. Ne yapalım? Agar balık نمی گیریم ne uçtan var mı? آقا چندشی دارم کپیدگی ها؟ 150 بفرشه برای منو بیرون Kırma tabii bu ne yapıyor? Bu. Sen de tabii kaçın. اه Agar mı? Aynı sefer çana böyle. işte چند رقم 150 خیلی نباید میگم بود دیگه میرم همینم مشروع هایدا حتی به دست دیده میگیر سرخی نمی نیاز نبود مثلا 40 سال نه یه شیفته Araba. Araba.
Tamam, چی بگیریم آجه؟ خواهد داشتیم دیگه. اینا چند بود؟ 150 Dubaiski. Dois propun. Nemiho, kunlar dedi, ulaşmayı da çoğu vay be. Bana şuna çıkıyor, çürümeydi ona. Git kıçışımı ne mi? Çok makbulen yatağıda girince böyle. Bir saatini yapılan çobara. Ne yapıyorsun? Çi mi kıdırsın? Nereden yıka? Nereden? Yok elinde mi? İş düştü ve kötü ya. Ha. Ya bu hani hoşu bezolce ya gonta hoş. Hey çarpı bas. 150 boş bırak. Doğru mu? Ben sana bir pulta yapacağım. Saat metre. Beşer Ne mi? yapacağım? Saat beşer mi? Ne ya sadece nasıl pulta yapar? Я саду чиликом. Я саду чиликом садим. Значит çi. Садом. Чиликом машина саду смо пеш yapar. Hani size. که با اومدیم در آخر نوار باشد به همه شما دوستان تنسیتی و خانوادگی و ریسک فراوانی رو تمنا دارم. خیر تا نوارهای نوبتی.